ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони азиз, хоҳарони меҳрубон, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. бародарҷоно ва хоҳарҷоное ки ҳамин навора тамошо кардастед, аз шумо хоҳиш видеоро то охир тамошо кунед ва лайк монед, то ки дигар бародару хоҳарои муҳоҷирмон аз ин хабарҳо бохабар бошанд. барои шумо, ба манфиати шумо мо хабарҳоро баҳри шумо пешниҳод мекунем. шаби гузашта дар фурудгоҳи Домодедово як гандумаки бузурги инсонӣ мушоҳида шуд. Фашизми рус ки сарашро боло бардошт, гумоникули коллективии 200 нафари Абдураҳмедов ва бобоҷонҳоро кур карда, онҳоро барои фиристодан ба Душанбеи офтобӣ Тошкент тайёр кард. ҳамватанони хашмгин ихроҷшудагон дар шабакаҳои иҷтимоӣ зери навор шарҳҳои хашмгин гузошта ваъда медиҳанд, ки дер ё зуд ҳамаи шумо, яъне мо, барои ранҷу азоби мо пардохта хоҳед шуд. дӯстони азиз, намедонам дар асл дар инҷа чӣ гап шудагиай. хуб, барои пурра фаҳмидани баъзе аз маълумотҳо метавонед ки дар телеграм-канали мо дохил шавед. дар он ҷо мо бо забони русӣ копия карда бар шумо хабари аслиро мушоҳида кардаем. яъне ки барои дидани ин наворҳо ва дар асл воқеаи асосӣ дар комментарияи якум силкаи телеграм-канали мо ҳаст ва ҳамчунин дар описанияи видео низ силкаи телеграм-канали мо ҳаст. ҳатман дар телеграм-канали мо низ обуна шавед. худованд аз шумо розӣ бошад.